моҳи рамазон фаро расид ва тахфифҳои худро софсавдо баҳри шумо пешкаш мекунад. маҳсулотҳои софсавдо барои баровардани мӯи сар, ғафз кардани риш, нез кардани доғҳои пӯсти бадан, хароб ва фарбеҳ кардан кӯмак мекунад. ҳама маҳсулотҳои софсавдо аз гиёҳҳои табиӣ омода карда шудааст. доставка дар шаҳрҳои Москва ва Санкт-Петербург бе пул. рақамҳо барои фармоиш дар рӯи экран. салом тамошобинони канали TOQI TV. мавзӯи имрӯзаи мо каме мавзӯи баҳснокай ки прафай Шайхи Точик ё ин ки BORODA тиҷей. албатта ба хулосаи аниқ омадан дар ин мавзӯъ мушкилай. бисёра нафаре ки сабаби баҳси онҳоро намедонанд. пас биёед дар мавзӯъ каме рӯшноӣ медиҳем. дар YouTube ҳама нофаҳмоиҳо ва баҳс байни блогерон баъди видео кардани шайх бо модари Фаррух сар зад. Шайхи Точик дар канали SM Шарипов видео карда аз барон отчёти картаи Фаррухро талаб мекард ва баъзе суханҳои дағал низ буданд. кӯтоҳи гап ҳатто баронро барои як ба як даъват кард. оиди Шайхи Точик қариб тамоми блогерон ва ҳатто реперон видео карданд. албатта ки дар ин байн BORODA тиҷей низ фикри худро оиди барон, модари Фаррух ва Шайхи Точик гуфт. дар канали мо наворе ҳаст ки BORODA тиҷей ва Шайхи Точик оиди ҳамин мавзӯъ баҳс карданд. дар комментариҳо ҳар ду тарафро низ дастгирӣ мекарданд, яъне якдигар нофаҳмӣ сар шуд. чӣ тавре ки Шайхи Точик мегӯяд, ӯ намехоҳад ки дигар блогерон барои ягон маъюб ё камбизоат пул ҷамъ кунанд. чунин навор аз тарафи BORODA тиҷей баромад ва ин кор ба Шайхи Точик писанд наомад. хулас сар шуд нофаҳмоиҳо ва албатта ки сар шуд якдигарро пас задан. BORODA тиҷей ин наворро паҳн кард. Шайхи Точик бошад наворе ки якчанд сол пеш баромада буд, бори дигар онро баровард. мирғ ягон видеои нав наёфти дар чизе дар интернетет бумони свайп кунӣ. ӯ видеое ки ту монди қатъи ӯ қанчиқима гап задагим 4 сол пеш дар интернет буромадагӣ буд. дар бораи ӯ ҳам дар Тоҷикистон чи блог ястай ҳама ябори видео кадагӣ гап задагӣ буд. ӯ тема аймо дарафтаги ӯ темаи сумана ҳама медона ӯ суман ки буд ва катима чи гап задагӣ буд дар интернет 4 сол пеш буромадагӣ буд. ягон темаи нав дошта бошӣ биброр. ине хали чи хали зубон мезанӣ ку чока дия дигонаи ки савик наёфти ягон чин дар бораи ма. мирғ ягон видеои нав наёфти дар чизе дар интернетет бумони свайп кунӣ. ӯ видеое ки ту монди қатъи ӯ қанчиқима гап задагим 4 сол пеш дар интернет буромадагӣ буд. дар бораи ӯ ҳам дар Тоҷикистон чи блог ястай ҳама ябори видео кадагӣ гап задагӣ буд. ӯ тема аймо дарафтаги ӯ темаи сумана ҳама медона ӯ суман ки буд ва катима чи гап задагӣ буд дар интернет 4 сол пеш буромадагӣ буд. ягон темаи нав ёве кунте мирғ ягон темаи нав дошта бошӣ биброр. ине хали чи хали зубон мезанӣ ку чока дия дигонаи ки савик наёфти ягон чин дар бораи ма намиёвӣ. дар ютуби тоҷикӣ бисёр мешаванд ҳолатҳое ки байни блогерон чунин баҳсҳо сар мезанад, чунки просмотри зиёд маҳз ҳамин хел мавзӯъҳо мегиранд. дар ютуб ду нафар наворе бароварданд ки блогеронро чӣ гапҳое ки буд гуфтанд. хай тамошо мекунем. вой бля намедунум барои шумо блогеро, барои шумо мошеннико бля кепкотун кажаги ришотун мегам валло рутуна сиём мекунем валло мегем ку хурдагитун ҳармай тамоми блогерит кадимет боше набоше барои ҳамат мегум. чува мардумуш нимуш да берне мардим можи ба як общежита снимать кне бачора бале да общежит мунета ки зиндагӣ кан 2 моҳа суми общежит дода наметуне. 8 сол 10 сол мешава ки шумо хуни моро хурдесте, хуни мо муҳоҷироро хурдесте. имрӯз мо муҳоҷиро дар қади рафт бесоҳибем. имрӯз муҳоҷирои мо барои як бридай нами як лави нун мо муҳтоҷем. мебахше блогеро язнаи шумо нестанд. салому алайкум ҳама каса бародаро, соз астен, хуб астен. алон нигарбонтон боша. як сухан мекунам и ба
мардум ба халқи омма дахл надора, ба подписчико дахл надора ва як 3-4 одаме ки дар ютуб, дар инстаграм, дар чанд ҷо видеоотон буромадагиай буромада дод мезанен, видео мекунен ки блогеро шумо дар ки ҷоен, дар вақти карантин моро ёрдам намекунен, блогерои хали блогеро фалон блогеро мебахше, блогеро язнаи шумо нестанд ва ягон тайти қарздор нестанд. Блогер ранги ти зиндагӣ дора, хонаву дар зану фарзанд дора, хитшам блогера. Ӯ блогер кишид, значит ӯ миллионер нестай. Ӯ блогерам ранги то одама чени ти пулкор мекуна, хидиш зиндагӣ дора. Ти чӣ буромада кунта медарони блогеро. албатта ки инсон вақте ба ғазаб меояд чӣ гуфтанашро намедонад. ин акора намегем ки нодуруст гап мезананд, аммо бисёранд суханҳое ки надониста мегӯянд. Блогеро ёрдам намекунанд. Блогеро киянд? Шумораи зиёди блогеро худшон на он қадар шароити хуби зиндагӣ доранд, яъне наметавонанд ки як киссаи худшон миллионҳо ҷамъ карда ягон кас да тиянд. Блогероро бо ҳамон нафарҳое дастгирӣ мекунанд ки тамошошо мекунанд. имрӯзҳо дар тамоми дунё шароити зиндагии одамон бад шудааст ва иншаалло ки гузаранда асту мегузарад ва боз ҳама ба кор даромада ҳамааш хуб мешавад. Чӣ тавре ки наворҳоро мебинем то че низ зур аст блогерон, фондҳои хайриявӣ, реперон ва дигар шахсиятҳои машҳур барои ҷамъ кардани пул видео карданду тавонистагиаш пул дод. имрӯзҳо мебинем ки бисёре блогерон дар хизмат ҳастанду мехоҳанд дар ин рӯзҳо каме ҳам бошад кӯмаки худро расонанд. Дар канали путки дабру дида мешавад ки нафароне ки дар Россия қарор доранду айни ҳол наметавонанд ба хонаи худ пул равон кунанд, че низ зур аст кӯмак карда истодааст. این خیلی میشون نمیکنیم کمک حساب میشود. اینا برادران خونه یکی شماده را 40 که برده کردیم 5 کیلو ناس 5 کیلو پیش 5 کیلو اینا بودی مکرون 5 کیلو اینا بودی مکرون 5 تراوغان 10 کیلو سبزی 10 کیلو پیاز 20 کیلو کمچکا 20 کیلو اور اینجا خونه یک مادری که یک فرزندش یک فقط فرزند رو کار میکنه خواهد در کرانتین قرار داره. این حال در روسیه به خاطر همون ما اومدیم دستگیری کردیم و میریم خونه دیگه نفران انشالله. هر مدت جا در حقی برادرایی که در غریبی هم در حقی همشون хуб мешавад ки имрӯзҳо якдигарфаҳмӣ карда ба якдигар суханҳои дағал нагӯем, чунки ҳамаи ин рӯзҳо гузаранда аст ва моро боз худо хоҳад рӯзҳои хуб дар пеш интизор аст. аз суханҳои дағал дили инсон аз кори кардааш мемонад. ҳатто барон дар канали Мансур Нигматов гуфт ки дигар пул ҷамъ намекунад. худо ҳеҷ касро муҳтоҷ накунаду, лек шояд барон метавонист ки боз ба якчанд камбизоату муҳтоҷ пул ҷамъ кунад, аммо аз чунин рафторҳову суханҳо дили инсон мемонад. ҳатто шонемсӣ дар барнома мегӯяд ки ӯ то ҳол 1 миллион ба касе натавонистааст ки пул ҷамъ кунад. дар охири барнома ба ҳамаи шумо саломатӣ хоҳонем. худованд нигаҳбони ҳар яктаи шумо. то барномаи оянда.